Второй аҳли гурӯҳ. Вақте ки даҳани киртара тайёр кардем, анаку барои пурра кардан болои ҳам мемонем. Мо гуфтем ки витичка релефни мекунем ки барш уша хитижда тангтарае, барои мқа фақат витичка як витичка аим тай кашиш мебиёд тамом. Барои ҳамин духтаро нигоҳ кунем, ма 1 сантиметр пеша поёнтар фуровардум. У боло лишние. Но набридимша, барои ки у лишни омада дар коре, барои эзорда, барои калонака киста гуфта, барои мқа набридимшона. Ана 1 сантиметр лави домана поён фуровардум ина. Ҳами ҳардуш ячине. Уҷа бировардагиш таги кажда вақте ки медузем уҷа туғри мешава. Ҷаш боша анам хе мемона. Какрас пеши бар барои мебардора барои мқа. Анака духтаро нигоҳ кунед. Тай ози мо гардана мебарем. Шумо гардана миёвен аввал чандай мақсад. Ина ай мо гарданмон 19 тайёр шай. Анами бояд да пеши 19 бояд 9 бояд боша. Анам хел. Не ки мо гардана 1 сантиметр истар 8 да мебарем. Анами инҷада бояд мо 1 сантиметр ҷо дошта бошем. Барои духтанда 1 сантиметр ҷо. Но гардан дар ҷои туғри бояд боша. Ина узайма гардана бояд 18 биёд, туғри мешава. Китфа камакак 1 сантиметр поён бирида тайёрш агар 8 боша, ма 3 сантиметр мемонам. Тай каша хати рости чоркинҷа мекашем 20 сантиметр поён фуромада ринҷда гирдак мекашем. Абхват грудиша меёвем, ҳамаро ҳоз мекашем, бо мефаҳмам шумода. Нигаҳ кунед духтаро, мана ҷои дарзи мо духтмон асос ина ҳастай. Бояд анамҷада туғри биё. Дани китарая бурга чен мекунен. Зиёдиша мебирорен. Ана иҷада 8 мондагим, 9 да иҷа туғри меғалта. Вақти духтанда ма вақте ки медузам истар мебиём ба айҷа то мехӯрам. Ҳама вақт шумо бояд амҷа зиёдӣ дошта бошен. Инаҷа хат кашдагим и лишния. Анамҷада 4 сантиметр поён фуромадам. Обши китфа 23 сантиметр гирифтагим. 1 сантиметр борин поён фуромадам. Иҷа лишни дора. Баъд ай анамҷа то иҷара 18 гирифтам. Мана чоркинҷа кашидам. Мана медонам як гирдаки анақа гирда кашидем. Бо як борга чен мекунед тай каштона. Ай ин нуқта ба ин нуқтара висатаи грудира ёфтем, барои ки абхвати груди мо ай рости сина мебиёяд. Ай рости сина шумо манам хе бояд абхват грудира чен кунед. Ина ман ровна 30 сантиметр мондум, ина ай тайёр шай, и зиёдтиёш қитияй. Ба нигоҳ кунед камакак боло мерава. 5 сантиметр неста, даже зиёдтияй. Бо вақте ки тай каш камик кард, бо мо метонем ки ай ана ҳамиҷа манам хе бо камакага гирем. Баъд духтаро нигоҳ кунед, то ҳами ҷои витичкара омадам. Мана ҷара нигоҳ кунед, трапеция задам, поён рафт. Ҳозир анам хе пурраш мекунем. Анам ҷара ҳозиражда рости анами витичкатона духтаро. Манам хе хат мекашем ҳозир. Мана бояд зиёдтӣ бояд дошта боша. Барои ки мо вақте қат мекунем, анами зиёдтӣ бояд боша. Ана духтарои аҳли гурӯҳ чӣ хеле ки гуфтем ҳам хе биридам, ҳамаро тайёр кардам. И рости витичкаша ина. Рости витичкаш. Боқӣ мондааш манам хе рафт. И зиёдтиёша барои эзорш хуш мекунем. Лави домано ки вақте ки мо иҷа витичкара гирифтем туғри меша, дар охир баъд ма лави домана гирд мебарам, сразу намебарам духтаро. Ҳозир як гарлавина тайёр мекунем. Витичкаша тайёр карда аллакай бароша мечаспонем. Аҳли гурӯҳ, киртаро бинед чӣ қадр тайёр шед. Просто намиҷода витичка дора, тамом. Барошам хе ростаки как трапеция. Иҷаш камтар тангтара, барошан хеле рафтагиай. Ана коз духтаро остиноша тайёр мекунем, остин мечаспонем. Баъд дар охир лави доманаш ҳозир ама ҳар машби ростай. Не ки серно камакак 3 сантиметри лавои домаша полукруг меравем. Духтарои аҳли гурӯҳ, ман остина ҳозир кашидам, чӣ хеле ки схема қати гуфтам, ҳам хе кашидам. Ай хидма, ай заказа. На 2 сантиметри мондагим. Немҷаша ма кушода гирифтагим. 25 23 тайёрш мешавад. Чӣ қадр медузам. Ҳама вақт запас ма мемонам. Бисёр вақт мешавад ки тай каша танг мезанем ва мегӯям кушодишка метонем ки ай тай кашам ки бирдем, ай остина метонем бо 1 сантиметр дигар зиёдтаракш кунем. Ана баъд нигоҳ кунед. Ай 2 сантиметра мондам. Ай баланди анамҷа то анамҷара 18 сантиметр 18 не. 18 сантиметри туғри фуромадам ин ҳастай. Ина и хати ки ай 2 сантиметр не, ай иҷа ба иҷара як хати рост кашидам. Ина ровна 30 сантиметр шид. 15 сантиметр
як тақсими байн шаёфтем ба ҳар диёра ина байно шаёфтем 7 сантиметри. Ана инҷара як ним гуфта буду мемонем ҳо духтаро як ним. Неки вақте ки дидем ки як ним да камакак нукш баланд омад хеле чоркинҷаи иҷаш бирмадагӣ омад ҳамунҷара камтар поён майдатар кунед як ним не бо якш кунед барое ки вақте ки инҷа паҳми бад меояд иҷа мисол иҷаш не инаҷа омадагӣ камтар паҳм омада ба момая тега хат кашидагиам. Инҷа ҷои қариби ҷинҷакай инҷа ай китф ҷои плечик я 5-6 сантиметр иҷа ҷои ҷинҷакай анаҷаш уже банди дастамуда анаҷа дар курай баъд анаи банди даст и барои мускулоан ку бандакои дустшон фарбиак анамиҷара туғри мекунем. Ина ози айма ҳамиҷа ровна 13 омадай медузем шахад 12 меша исуса. Остини ман ҳам чӣ хеле ки буд шумода нишон додам ҳам хел ба бо гирду ба гирд чен кардам. Баъд духтарони хе гирду ба гирд чен кардам. Ай иҷа уже чен мекунем. Ай нукуш. Гирду ба гирд чӣ хел чен мекунем. Анами хати кашидагира чен мекунем. Нигоҳ кунед сантиметра ягон ҷоша пропускат намекунем. Хе зич қапида хе мерем ки ҷои кашидаги шумода туғри биёяд. Таи кашаш 25 духтаро 26 боша ман бояд 25 мекунам. Ҳама вақт 1 сантиметр майда. Ина хатма кашидам. Ина ҳаққи духт 2 сантиметр инаҷа ҳаққи чимчимакам. Барои ин шуморо фақат мегӯям ки чен кунед пройматона ҳаққи дарза ҳаққи зборкатона бимонед. Камтар хоҳем камтар бимонед. То 5 сантиметра нормалне 4 нормалне. Уже сеташ кам чимчимак мебиёяд. Ана баъд поёни остин чанде ки мемонед ана хе хати рост кашен. Агар духтаро шумо клёш пора кардани бошен мисол мехоҳем клёш шумо метавонед ки инамҷарам хе туғри омада то банди даста ҷои оринҷаки даст ба айҷа хеле камакак истар мерем. Слишком закруглёни намекунед ки безеб мебиёяд. Слегка ба амҷаша кушотар мекунед. Ҳами як фасони мисол остин чанд намуд пора карда мешавад. Мешавад ки неҷаша бибаред то истара. Оверлок мезанед сини дарун мекунед баҷа вақте ки строчкаш мезанед гирдиш безеб мебиёяд. Барои ки мо оверлок задагем ку ба амҷака камакак айсини дил хеле секинҷак медузед бо ҳамун бридагитон ки оверлок задем ку хе тит шидаги ҳамаро бо ҷамъ мекунед шуместа. Мешавад ки аймо байн ду тақсим мекунем. Ҳар якша отдельно оверлок мезанем то нимя медузем разрез мекунем. Мешавад ки лави ҳамира нимгирдак бибирем. ҳар хел духтаро фантазия айхтонай. Духтаро чӣ хеле ки ман шумода гуфта будам барои таи каша биридан нигоҳ кунед. Ҳозир ман ҳар ду тараф ячин мондаги инам хел дидена пеши хитонданам хе як тарафа мемоненам хел инам хе дарзо ҳамаш як чен иҷарам як чен ҳами болора нами болоша тоқа камакак истар кашен бо як бургаҷара туғри кунед. Камакак зиёд не хотя бы 1 сантиметр. Нозиҷа аввал истар мешавад ки вақте ки мо ира кашидем маниҷа дарз камтар истар мебиёяд пушт меравад. ҳеҷ гап неста шумо аввал туғриш кунед ира анқи туғри кунед. Китфа меёбем китфи мо тайёрш наҳай ма даҳнӣ мемонам. Барои чи даҳнем асос 10 бояд 1 сантиметр зиёдтӣ монем ман 1 сантиметр мемонам инакдам мешавад ки даҳнини духтан камтар чиқир мерам барои ин қадр яки нотуғри нашавад. Баъд таи каша манам хе мекашем аввал мекашенаш манам хе меёрмаш старатся мекунем ки пеша бисёртар бибирма пушта камтар манам хе мекунем аввал анака ҳамира чен мекунем ки чанд сантиметрай. Ина 24 25 ду хатак намераса ки 25 шава. инака ҷошда мебарем тарафшам чен мекунем духтаро ровно 25. Анака бо я туғри мекунем и тарафшам ҳами хешидина камакак пешам ира мекувем.
Mana дыхтаро иҷарам зиёдтиш. Ана как раз пешакмон майдатар шид, пуштакмон кушод. Остиноро тайёр мекунем. Ди қатор ҷинҷак када мечаспонем.